дарси устод ба шоҳзода. Фотеҳ Султон Маҳмад соли 1453 дар синни 21 солагӣ Истанбулро забт кардааст. дар айёми кӯдакӣ зимни дарсомӯзӣ нисбати устод беҳурматӣ мекард. устодаш Акшамсиддин бисёр нороҳат мешуд. ҳатто ба устодаш мегуфт: ман фарзанди подшоҳам ва ту ба ман коре карда наметавонӣ. устод низ аҳволро ба падари Маҳмад Муроди дуюм намегуфт. Маҳмад аз беҳурматӣ кардан даст накашид. рӯзе устод Акшамсиддин назди Муроди дуюм рафту Муроди дуюм ба устод гуфт: шарм накун, он чӣ ки ҳаст бароям бигӯ. устод Акшамсиддин гуфт: подшоҳам, фарзандатон ҷигарпораатон Маҳмад беодобӣ мекунад ва ман ҳам дар дарс додани мушкилӣ мекашам. ҳар вақт ки сарзаниш мекунам, аз номи шумо маро таҳдид мекунад. Муроди дуюм ба устод наздиктар мешавад ва дар гӯшаш чанд сухане мегӯяд. устод аз шунидани суханҳои подшоҳ ба ҳайрат мемонад. амалӣ кардани нақшаҳои гуфташуда ғайриимкон аст. ба подшоҳ эътироз кард, аммо подшоҳ қабул накард. фардо дар дарс Маҳмад беодобӣ мекард. устод ӯро сарзаниш кард ва Маҳмад чун ҳолати қаблӣ таҳдид намуд. дар ҳамин лаҳза подшоҳ вориди дарсхона мешавад. устод ба тарафи подшоҳ фарёд зада мегӯяд: магар намедонӣ ки беиҷозат вориди синфхона шудан мумкин нест? устод ин суханро мегӯяду ба рӯи подшоҳ як шапот мезанад ва ӯро аз синфхона пеш мекунад. подшоҳ бо сари хам аз синфхона берун мешавад. Маҳмад ҳодисаро мебинаду ҳайрон мемонад ва нутқашро фурӯ мебарад. падаре ки эътимод мекард, шапоте хӯрд ва ҳатто аз синфхона ронда шуд. подшоҳ дубора дарро тах-тах карда иҷозат ва бахшиш пурсид ва сипос вориди синфхона шуд. баъди ин ҳодиса Фотеҳ Маҳмад дигар беодобӣ накард, зеро ба он кӯҳе бовар мекард барф борид. ҳар фарде ки набошем дар таълиму тарбияи фарзандонамон бояд ки диққати ҷиддӣ бидиҳем. нагузорем ки фарзандҳоямон моро аз устодонаш баланд бидонанд. фарзанд беодоб ва ё шухмиҷоз таваллуд намешавад. мо худ фарзандҳоямонро беодобу беадаб месозем. фарзанд чун хишти хому тоза аст ва ҳар чӣ ки ба рӯяш афтад тайғири шакл мекунад ва ба ҳамон шакл хуш мегардад ва дар деворсозӣ нақши лозимаро бозӣ карда наметавонад. инак расидем боз бар поёни як видеои дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.